салом бародарони азиз, боз як бародармон бедарак шудааст. номаш маҷид мебошад, фамилияш азизов, номи падараш хокбердӣ, муаллими математика дар шаҳри қурған, аз райони кӯи беш мебошад, кӯчаи энги деҳқон, соли таваллудаш 1981. фарзанди падараш аниқ намедонад, қадраш шояд ки 170 бошад. 4 фарзанд дорад. фарзанди падараш дар Россия омада, бародарашро дар Кофтков дар ҷустуҷӯ аст. бародармон дар бозор дар шаҳри Москва кор мекард. 2012 сол рӯзона соати 11 тақрибан баромада дигар барнагаштааст. номерое ки дар бораи экран мебинед номерои падараш мебошад. 933 035 833 номерҳои Тоҷикистон, ёе ки 981 872 78 26. бародараш ки дар шаҳрҳои ғарибӣ ӯро Кофтуков дорад. фарзанди бонангу номус дар ҷустуҷӯи падар аст. падари меҳрубон дар ҳар куҷое ки бошед ба ҳамин номеро илтимос ва хоҳиш, касе ки маълумот дошта бошад ба ҳамин номеро занг зада албатта аз худатон маълумот диҳед. ё ки касе ки дар бораи ҳамин падар маълумот дошта бошад марҳамат ба фарзандаш маълумот диҳед ки дар шаҳри ғарибӣ, дар шаҳри Екатеринбург 2 фарзандаш дар ҷустуҷӯи падари худ аст аз ноҳияи Тоҷикобод. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ҳама каса хуш омадед. раҳмат барои дастгиритон. тамин карда метавонед ёрдамтон мераса. баъд одамое ки ягон хештона гум кардем, ягон шиностона, ягон авлодтона, марҳамат суратотона дар имои ман муроҷиат кунед. номерои ман дар любой видеом ҳастад. марҳамат. мавзӯъҳои зарурӣ, қиссаҳои таъсирбахш, шеърҳои пурмазмун ва чанд мавзӯъҳои дигар танҳо дар шабакаи Чароғи ҳидоят. ҳатман обуна шавед. мавзӯъҳои зарурӣ, қиссаҳои таъсирбахш, шеърҳои пурмазмун ва чанд мавзӯъҳои дигар танҳо дар шабакаи Чароғи ҳидоят. ҳатман обуна шавед.
ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ҳама каса хуш омадед. раҳмат барои дастгириётон. тамин карда метавонед ёрдамтон мераса. баъд одамое ки ягон хештона гум кардем, ягон шиностона, ягон авлодтона, марҳамат суратотона дар имои ман муроҷиат кунед. номерои ман дар любой видеом ҳастад. марҳамат. мавзӯъҳои зарурӣ, қиссаҳои таъсирбахш, шеърҳои пурмазмун ва чанд мавзӯъҳои дигар танҳо дар шабакаи Чароғи ҳидоят. ҳатман обуна шавед. салому алайкум бародарои канала шуморо тавсия медиҳам канали хабарҳои ТЖ-ру дар омада подписатсия кунед. бародари исломия ҳаракат дорад ки видеои ҷолиб ва видеои хубро пешкаши шумо гардонад. барои ҳамин подписатсия, лайк ва зангуларо фаромӯш намекунем бародаро. салому алайкум бародаро, пеши айнавора сар кардан хостум як канала пешкаши шумо гардонам. хабарҳои ТЖ-ру шумо подписатсия кунед, видеои беҳтара пешкаши шумо мегардонам. бародари исломия бародаро, барои ҳамин дар канал обуна шавед, я дастгири аз шумо мешавад. Ребята, привет, я Руслан Усачев и хотел сказать, что это мой любимый канал на YouTube. Человек серьезно гений, то есть последний, кто еще не скатился. Реально подписывайтесь, ставьте лайки, на колокольчик нажимайте, я всячески одобряю. Хотел бы быть как он. Ребята, подписывайтесь на этот канал, он офигенный. Не такой хороший, как был раньше, но все еще ничего. Ставь лайк этому видео. Эй, ты! Ставь лайк этому видео. бобои қадам зиқ нашав. ӯ шероза ҳар кор карда мегира. аку шероза мо видео кардем ки духтарои тоҷика шарманда накуна, кунтегариша бас куна. хай шероза ҳам як петуха охи, очаш як фоҳиша, очаи ҳам дар тӯи ман хизмат карда, раққоса охи. ҳамин кадом блогер, хиша блогер мегира духтарои тоҷика шарманда накуна, очои ҳамаш дар тӯи ман раст карда, раққоса ҳам. як петуха шероз дар одноклассник чизе карда карангира. петух буданша ма ты медонем, мондагои ҳам медонам, зиқ нашав. давай бобои қадам бошӣ карошӣ. мавзӯъҳои зарурӣ, қиссаҳои таъсирбахш, шеърҳои пурмазмун ва чанд мавзӯъҳои дигар танҳо дар шабакаи Чароғи ҳидоят. ҳатман обуна шавед. мавзӯъҳои зарурӣ, қиссаҳои таъсирбахш, шеърҳои пурмазмун ва чанд мавзӯъҳои дигар танҳо дар шабакаи Чароғи ҳидоят. ҳатман обуна шавед. мавзӯъҳои зарурӣ, қиссаҳои таъсирбахш, шеърҳои пурмазмун ва чанд мавзӯъҳои дигар танҳо дар шабакаи Чароғи ҳидоят. ҳатман обуна шавед. мавзӯъҳои зарурӣ,
қиссаҳои таъсирбахш, шеърҳои пурмазмун ва чанд мавзӯъҳои дигар танҳо дар шабакаи Чароғи ҳидоят. ҳатман обуна шавед. мавзӯъҳои зарурӣ, қиссаҳои таъсирбахш, шеърҳои пурмазмун ва чанд мавзӯъҳои дигар танҳо дар шабакаи Чароғи ҳидоят. ҳатман обуна шавед. мавзӯъҳои зарурӣ, қиссаҳои таъсирбахш, шеърҳои пурмазмун ва чанд мавзӯъҳои дигар танҳо дар шабакаи Чароғи ҳидоят. ҳатман обуна шавед. мавзӯъҳои зарурӣ, қиссаҳои таъсирбахш, шеърҳои пурмазмун ва чанд мавзӯъҳои дигар танҳо дар шабакаи Чароғи ҳидоят. ҳатман обуна шавед. мавзӯъҳои зарурӣ, қиссаҳои таъсирбахш, шеърҳои пурмазмун ва чанд мавзӯъҳои дигар танҳо дар шабакаи Чароғи ҳидоят. ҳатман обуна шавед. мавзӯъҳои зарурӣ, қиссаҳои таъсирбахш, шеърҳои пурмазмун ва чанд мавзӯъҳои дигар танҳо дар шабакаи Чароғи ҳидоят. ҳатман обуна шавед.